ассалому алайкум муҳоҷирони азизу муҳтарам. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ба канали Ҳоҷи Мирзо официал чӣ гуфтанӣ доред ва шумо чӣ хел рафта омаден? Ва алейкум салом, буд янгапо субҳ бахайр, доброе утро. Ба канали бобои Ҳоҷи Мирзо чӣ гуфтанӣ дорем? Пешравӣ, саломатӣ и хушбахтӣ хоҳонем. Хайна шикри Худо рафтем, ина насиб боша иншааллоҳ. 1-3 соат пас мумкин Россия да Москва да расему. Хай ягон шикоят нест, ягон претензия нест, ҳама чётка, ҳама виши. Подписаться раёто набурорен, колокольчикора ҷихен, комментария добавить кинен, хай чӣ гем аго. Ба нафароне ки ҳамин ширката интихоб мекунанд чӣ гуфтаниян? Хай агар интихоб кинем пушаймон намешен, гуфтем гапо не пожалеете и всё будет хорошо. Хай ягон претензия нест, как всегда меряем, мебиёем. Хай всего 1,5 сутка, короче. Хай пока ҳам надодан, граница холи буд, спокойно буд, пробка ҳам набуду, спокойно рафтем омадем. Ҳоҷи бобо шумо чӣ гуфтаниен? ҷаҳонгир бародари мо бисёр ронандаи хуб аст. Основной мо чӣ мекунем ки ҳамин бача қати омада равед, номерошро экран ба мон. На самом деле водитель беҳтарин, ҳама беҳтарин водитель. Спокойно ягон вақт чӣ намекунад, дастгирӣ кунед. Не пожалеете, будьте русо. Пушаймон намешен, хай шикри Худо рафтем омадем. Насиб боша соати 12 як обеда иншааллоҳ хонада мерасем. Я софеш рафта будем, хотя водитель ганда азоб буд, и водитель просто комфорт плюс гуфтига бо. Мерим миёй, кайф мекунем. Тамом. хуб, ба ҳаматон ташаккури зиёд. Изҳори миннатдорӣ худамро ба ҳамаи шумо мерасонам. Тоҷикистон ба пеш! Тоҷикистон ба пеш! Акай шофёр, шумо ягон сухан гуфтанӣ ҳастен? Сухан ҳама 100% кар. Ҳама 100% охи? Рафтем омадем иншааллоҳ 100% кар.